ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкашро мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуд, дар WhatsApp имои крамда роӣ кунем ва дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза роӣ кардан дӯстон азиз, квартира аст ки бо нархи 43 000 сомон аст. Квартираи духонаги ремонт дорад, 43 000 сомон аст. реални нарх аст ва аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи ноҳияи ҳамадонӣ бо нархи арзон, аст аз территорияи Файзобод бо нархи 25 000 сомонӣ ва аст аз территорияи Турсунзода, Рӯдаки, Файзобод, шаҳри Бохтар, шаҳри Левакан дӯстон азиз, шаҳри Исо, шаҳри Бахтар, шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар ва дигар тарафҳо аст ки бо нархҳои арзон мо квартира, хона ва замин қабул кардем. касе ки агар чизи фурӯшӣ бошад, маромад дар WhatsApp-и болобуда роӣ кунад ва дӯстон курси имрӯза бошад 118 сомонӣ. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшии имрӯза. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, ки срочно қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, ҷамоати Варашил. 7 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ аст, ки бо обсвет таъмин аст. якта каледори калон дӯстон азиз ҳоҷатхона ҳаст, болош неки нопӯшонда. оғул дӯстон азиз дорад, подвал дорад, веранд, гирди хона забор дӯстон азиз чиндагӣ аст. боз якам аз дигар санг, шаве ва дигар маҳсулотҳои сохтмониам бо қатиш дорам. дӯстони азиз, хонаҳои барак кардагӣ, пешхона навес дорад, хонааш фақат ки намиш шикатур, монтаж ва дигар корош мондагӣ аст, дигар ҳамаш кардагӣ аст. хона заминшам уже кандагӣ, барои ягон чӣ кор диданам уже мешавад. нархи хонара мегӯяд 200 000 сомон гуфтесиям, бо мегӯяд муомила мекунем дӯстони азиз ва рақамҳои дастӣ аст, вавилони Тоҷикистон аст ва рақамҳои Россия ишта WhatsApp дорад. ноҳияи ҳамадонӣ, ҷамоати Навбод ва Рашил дӯстони азиз, 7 сотиқ замин, ду дар хонаи калон, якта майдак ва як калидори дигар катӣ. Опшн седа подвал, веранд ва дигар чизҳо лозимӣ дорад. хоб, бисёр дамо аз камин тарафҳои ҳамадонӣ хона заказ карда буданд. ина баҳри шумо дӯстон, хонаи арзон нархш 200 000 сомон аст, бо муомила мешавад. метавонед занг занед, маълумотҳои пурра ва аниш, агар рақамҳои дастӣ ва рақамҳои WhatsApp шо метавонед ҳозир занг занед. мегзарем ба дим квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст, ки срочно қарор дорад дар шаҳри Исфара, тарафи шурӯъ пеши остановкаи Главни, яъне ки канечкаи газело дӯстон азиз, пеши мактаб, сартарошхона, ҳама чи дар пешай. хоб, духонага квартира аст, ки дар чорум ошона қарор дорад, квадратча накуфта, ремонтҳои замона дӯстон азиз ва инчунин ҳуҷҷатчам 100%. нархаш 43 000 сомон аст, ки боз камтар муомила мешавад. квартира қарор дорад дар шаҳри Исфара, тарафи шурӯъ пеши мактаб, канечка остановкаи Главни дӯстон азиз. ҳамин остановка пеши ҳамин домда, ки аинҷа канечкашона меравам. бозорча мақсад, мактаб, сартарошхона, ҳама чи дар пешай. нархи квартира ҳамагӣ 43 000 сомон аст, ки нархи арзон. дар чорум ошона духонага дӯстон азиз, ремонтош беҳтарин, инчунин ҳуҷҷатҳои квартира 100%. 43 000 боз муомила дорад. якумаш рақамҳои Тоҷикистон дастӣ дӯстон азиз, Тоҷикистон аст Тиселай ва дуюмаш рақамҳои Россия ишта WhatsApp доранд. кадоми шумо ки аз территорияи Исфара квартира ки лозима нархи 43 000 сомон аст, ихи нархода вообще квартира ки нест. на мисол ака фурӯш намуда 43 000 аст, бо муомила мешавад. шаҳри Исфара сунат тарафи шурӯъ пеши остановка сунат пеши канечка остановкаи газело. ягон савол тамошагон маълумоти иловагӣ оидаи квартира агар шумо хоҳем фаҳмида, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода медиҳам ва арзонам мекунанд. 43 000 нархи реалниша, ягон ҷои чизаш нест. метавонед худи ҳозир занг занед, айсоибаш пурсен. марамад. мегзарем ба сеюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Дурахшон, номи пешаш дӯстони азиз, Бунгакиён ном доштаем. болои лагера мегӯяд дӯстони азиз, дар инҷа уже одамо хона сохтесиям. хоб, тарафи пеши ҳафтчашма мегӯяд дӯстони азиз, ҳамин ноҳияра аяминҷа об метиҳанд. обши об дорад. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки гирду ванашта одамо зиндагӣ дорам. документош мегӯяд 100%, об ҳастай, свеча мегзаронем. хоб, иҷара турбаи ҳафтчашма дӯстони азиз мега соҳибош. хоб, ноҳияи Файзобод, деҳаи Дурахшон.
хоб нархаш ҳамагӣ 25000 сомонӣ аст ки бо ягон сум муомила мешавад. хоб рамои рақамҳои Россия дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. Кадомеш буда аз территорияи Файзобод, Деҳаи Дурахшон ҳам хеле ки лозим бошад тарафи турбаи ҳафтчашма марамат занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам. Обшим ҷош ҷои нағз будааем. Дигар маълумотҳои пурра аз рақамҳои поёмда, рақамҳои Россия ва рақамҳои WhatsApp. хоб шахсоне ки дӯстони аз дар ҳамин навори мо агар хонаи маҳқулӣ наёфтед ки замин квартира дар комментарияи мо нависед, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. шумо ҳам лайкҳоро занед, фаромӯш накаред дӯстони азиз ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафи Гипразем, ноҳияи Пахтакур. ай Гипразем мегӯяд 3.5 километр мегӯяд то хонара. 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 14 хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда, ремонтош беҳтарин, термис ва дигар чизҳои лозимӣ дорад. нархи хонаро мегӯяд 490 000 сомон гуфтесиян, бо мегӯяд муомилаи хуб мегӯяд мекунем ва рақамҳои вавил ва рақамҳои WhatsApp шунависад азиз. кадомеш буда ки маъқул аст марма занг занед, ҳуҷҷатош мегӯяд, ҳуҷҷати хона мегӯяд тайёр аст. боз як бор адресшам мегӯем, баъд хулоса карда занг занед. шаҳри Душанбе, тарафи Гипразем, ноҳияи Пахтакур. ай Гипразем мегӯяд 3.5 километр мегӯяд то хонара дӯстони азиз. заминаш хай майдаи 3 сотиқаи ва 4 дар хонаи калон кардагӣ аст. нарха 490 000 сомон аст. боз муомила дорад. рақамҳои WhatsApp, рақамҳои дастишон метавонед занг занед, маълумотша гиред. ва дӯстони азиз, кадоме ки хонаи фурӯшӣ дорад ё ки замин, квартира, мошин хоҳад ки дар канали мо реклама монданда, марамат сурат ва маълумотша дар рақамҳои хоб мегафони WhatsApp кор мекунанд. 885 12 25 WhatsApp, имо, Telegram дорад. рӯй кунед, реклама мекунем. ва аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин навора дӯстони азиз поделитсия кунед дар рафиқотон ва лайкҳоро занед то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Сомон. дӯстони азиз, хоб аз Гипразем мегӯяд 800 метр мегӯяд, поёнтар аст кӯчаи масҷиди генерал мегӯяд, маршруткаи 54. дӯстони азиз, обшим ва хотон маълумотша мегирем. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 дар хона кардагӣ аст ки веранда, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, калидор. аз роҳи калон 100 метр. ремонтҳо замонавӣ. Гипразем, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Сомон. 5 дар хонаи калон сона, ҳамаи шароитҳои зиндагарӣ ва ремонтҳои беҳтарин, масҷид ҳамачи ҳаст. дӯстони азиз, бо маълумотҳои пурраша мегирем. дӯстони азиз, нақша мегӯяд 510 000 сомон мегӯем, бо муомила мегӯяд мекунем, мегӯяд соҳибшон ва рақамҳои мегафони соҳибшон 94 ва рақамҳои WhatsApp аст. агар шумо оиди ҳамин хона ягон саволу иловагӣ, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан, марамат занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам ва арзона мекунам. ва шахсоне ки ягон хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, марамат дар рақамҳои болобудаи нав 20 рӯй кунем, реклама мекунем. ва шахсоне ки хона харед, танҳо дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо лозим аст, нависед, пешкаштон мекунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар 5 микрорайон таги Мосда. 3 сотиқ замин масоҳат дорад, дӯстони азиз, ки хонаҳош коробка кардагӣ аст. бо хай маълумотҳои пурраша хотон мегирем. хонаҳо коробкаи мақсад ки шкатуру монтажа ҳам хеле кор, фақат рангу бориш мондагӣ аст. нархаш мегӯяд 160 000 сомонӣ аст. боз муомила мешавад, мегӯяд фақат мегӯяд конкретна харидоро мегӯяд занг занад, срочная алиш намешавад. заминаш майда, гидаш маҳкам, хонаҳои коробка, дӯстон, нархаш 160 бо ягон сум муомила мешавад. 5 микрорайон таги Мост. хоб рақамҳои тисели соҳибшона ва рақамҳои WhatsApp шуна одамоне ки харидори конкрет набошед, марамат занг занед, маълумотоша гирен. дигар маълумот додагӣ нест соҳибшон, фақат тоқа суми холӣ метавонед марамат. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ дар Гулбута. хонаи дуошона аст, дӯстон азиз, ки коттедж аст. 2 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня дуруша, дӯстон азиз. ҳуҷҷатош мегӯяд 100%, ремонтош мегӯяд беҳтарин, об свет мегӯяд постоянияй. 3 дар хонаи калон, дӯстон азиз, якта дигар мақсад ки калидор, 2 дигар кухня, ҳоҷатхона, ҳамомаш дуруша, ранги мису ранг квартира бурӣ.
мактаб мегӯяд дар қарибишатон ази ҳавлиш хай майдак астае ҳафтхонагатон ази ҳамсояш мегӯяд хуб хоб агар ягон квартирам бошад мегӯяд алиш меша ёки ягон мошинам бошад мегӯяд қабул мекунем бо метавонем вариантро пешкаш кунем ва дӯстони азиз нархаш мегӯяд 450 000 сомон аст боз мегӯяд муомила мешавад. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони ҳисобшуна ягон савол ягон маълумоти иловагӣ бошад марама занг занем маълумотро гирем ва агар бозам такрор шавад узри зиёд мехоҳем барое ки барои мо муҳим аст шахсоне ки мисол хонаи фурӯшӣ дорем квартира замин мошин барои рекама кардам марама дар рақамҳои 885 12 ватсап имо дора рӯй кунем реклама мекунем ва шахсоне ки хона харастед дар комментариямон нависед ки аз куҷо ба шумо хона замин квартира лозим аст нависем мо пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фидавсӣ песи мости 46. духонага квартира дӯстон ки дар чорум мошина қарор дорад 52 квадрати метре. боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни кондитсионер термос кухни гарнитур стенка ичош мегӯяд қатиш местад ҳуҷҷатош мегӯяд 100%, ремонтошам мегӯяд ремонтҳои хуб бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. чизе ки ман номбар кардам қатъи квартира якҷоя местад ва ҳамин хел фурӯхта мешавад. кондитсионераш местад, термос местад, кухни гарнитур, стенка ҳамин чиzo қатиш местад ва инчунин ҳуҷҷатшам 100%. нархи квартира 347 000 сомонӣ аст боз мегӯяд муомила ва савдои хуб мешавад. нархи ҳамин квартира бо ҳамин чизи чораш 347 000 сомон аст боз савдо муомила дорад. агар шумо ягон маълумотҳои аниқтар ва зиёдтар хоҳед агар фаҳмидан рақамҳои мегафони ҳисобшуна занг занем чиз саволе доред аз ҳисобшун пурсем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Левакан дӯстони азиз шаҳраки Левакан ноҳияи сарбанди номи пешинашкати деҳаи нурафшун дӯстон пеши птитсафабрикада 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ астае ки якчанд намуд дарахтҳо дутага калидор мегӯяд ҳамон ҳоҷатхона дарахтҳои мебадиҳанда ва обсиён мегӯяд 24 соат ҳастае. хоб хонаҳо мегӯяд ремонт кардагӣ нархаш мегӯяд 170 000 сомонӣ аст мегӯяд бо мегӯяд муомила мекунем рақамошон аст билайнаем 170 000 сомон аст бо мегӯяд муомила мекунем илтимос мегӯяд фақат харидори аниқ алиштон азиз намешавад хонаи кушода аст хай ҳамаш шароиташ муҳайё аст. оиди агар ҳамин хона шумо хоҳед маълумотҳои зиёдтар марамад рақамошон аст билайн занг занем маълумотро гирен дӯстон азиз барои шумо мо меҳнат мекунем монтаж мекунем мақсад хонаҳои даркотонро ҷудо карда мемонем шумо ҳам я лайкира даряқ надорен лайкҳоро занен ва агар имконат бошад ссилкаи навори моро дар ватсап имо телеграм чӣ сайт донест каша падилшаш кунем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри бохта шаҳри қурғонтепа дар пеши мактаби 12 дӯстони азиз. духонага квартира ҳастае ки дар нӯҳум мошина қарор дорад 60 квадрати метре лифтам дорад. боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термос ва ремонтҳои беҳтарин лифт ва дигар шароитҳои зиндагӣ обшим тарафи шабчаросон азиз тарафи тец обшим мактаби 12. дӯстони азиз маълумотҳои аниқ ва 100% аз рақамҳои поёнбурда. нархи квартира 350 000 сомон аст бо муомилаи доми нав аст ва ремонтҳои беҳтарин. агар чӣ саволе ки доред чӣ маълумоте ки мехоҳед шумо фаҳмидан фақат метавонед занг занед маълумотро гирен. лайка бардори азиз лайка ҳамин худи ҳозир занед фаромӯш накунед чӣ хонае ки лозиме нависем мо пешкаштон дар видео оянда мекунем. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар центри ваҳдат яъне ки сомонёнда. духонага квартира ҳастае ки дар дуюм мошина қарор дорад 60 квадрати метре. боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни тунази ва ремонтҳои беҳтарин. хоб лаби роҳ нархаш мегӯяд 350 000 сомон аст боз мегӯяд муомила мекунем. рақам мегафони ҳисобшуна кадом то ки мехарем марама занг занед тунази ин буд навори имзои мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи